ассалому алайкум апау хоҳарони азиз. Имрӯз мо бо шумо тайёр мекунем бисквитни печенчаҳо дар 15 дақиқа. ду тухмро дар якҷоягӣ бо камтар намак хуб бо ёрии миксер лат мезанем. акнун 40 грамм шакар илова мекунему. То хуб ҳал шудани шакар лад мезанем ва дар ин вақт якбора тухми мо хуб сафед мешавад. баъди сафед шудани тухм мо илова мекунем 90 грамм орд ва як қошуқча разрыхли тера қошуқчаи дигар ванилин. боз як қошуқчаи дигар ба мо оби лимӯ дар кор мешавад. оби лимӯро илова мекунем ва каме дигар боз лад мезанем. бояд хамири мо манаҳаминхел бошад. хамирамонро дар халтачаи селофанӣ мегирему ва бо ҳамин тарз қолаби печенки мемонем. бояд печенкиҳоро дар тафдони гармшуда истода дар дараҷаи 180 градус 8 ё ин ки 10 минут пухта гирем. печенкиҳои мо бояд ҳамин хел зардча шавад, басанда аст. бисквитни печениҳои мо тайёр шуд. мо метавонем бо ҳамин тарз истеъмол кунем ё ин ки барои боз ҳам ширин шудани печениҳо мо метавонем аз варёни сгушонка истифода барем. апа хоҳарони азиз, барои канали ман пеш рафтан дастгири шумо ба ман лозим аст. яъне ки шумо бояд подписатсия кунед ва лайки худро дариғ надоред ва ҳатман фикрҳои худатонро дар комментария нависед. умедворам ки рецепти имрӯзаи ман ба шумо писанд омад ва шумоам барои хонавода тайёр мекунед, таби онҳоро борида мегардонед. инак печенкиҳои мо тайёр шуд. ба ҳама нӯши ҷон.